салому дуруд. қиссаеро нақл мекунам. ҳатман гӯш кунед. писанди якояки шумо мегардад. миллиардереро барои як мусоҳиба ба телевизион даъват карданд. аз эшон пурсиданд: хушбахттарин лаҳзаи зиндагии ту чист? лаҳзаи зиндагии ту чӣ гуна аст? мард ҷавоб дод: ман 4 марҳилаи зиндагиро гузаштам, ки дар 3 онҳо саодату хушбахтиро эҳсос накардам. якумин ин буд, ки дар тамоми ҳаёт мол ҷамъ кардам. фикр мекардам, ки хушбахтӣ ва саодати зиндагӣ дар ҳамин аст. аммо умрам фонӣ шуд. худамро дар ин роҳ қурбон кардам, вале саодатро надидам. дуюмин ин буд, ки тамоми ганҷҳоро аз қабили зару зевар ва ороишоту коллексияҳоро харидорӣ намудам ва фикр кардам, ки хушбахтӣ дар ҳамин аст. аммо афсӯс. сеюмин ин буд, ки дар беҳтарин минтақаҳои дунё ва ҷазираҳои зеботарин бино сохтам, аммо ҳамоно ба саодати зиндагӣ нарасидам. ва рӯзе ба хонаи маъюбон, ки 100 бачаи онҷо фалаҷ буданд, пой надоштанд, даъват шудам. онҷо нишаста будам ва ба маъюбон назар мекардам. яке аз маъюбон барои даъватро пазируфтан ташаккур карда, пас он гуфт: ман аз намояндагӣ хоҳише дорам, то 100 сандалӣ барои ин маъюбон фармоиш диҳам. мард гуфт: дар ҳамон ҷо телефонро гирифтаму 100 сандалӣ фармоиш додам. шодии маъюбон баъди ин ҳадду канор надошт. чун ҷаласа ба фарҷом расид, хостам ба ҷониби хона равон шавам, ки нохост як маъюб поямро сахт дошт. хоҳиш кардам, аммо раҳоям накард. сипас пурсидам: чӣ хоҳише дорӣ? маъюб гуфт: на, тақозое надорам. танҳо мехоҳам вақте ҳарду ба беҳишти худо рафтем, онҷо наздики худо аз ту изҳори ташаккурӣ кунам. он замон беихтиёр ашк аз чашмонам ҷорӣ гардид ва дарк кардам, ки ҳамин аст лаззати зиндагӣ, ҳамин аст саодати зиндагӣ.